дар замони Муовия ибни Абу Суфиён аввалин касе ки омад саҳобае разияллоҳу анҳу бо номи Ҳакам ибни Амри Ғифорӣ буд. Ҳакам аз қабилаи Абу Зари Ғифорӣ буд. Машааллоҳ. дар соли 45 ҳиҷрӣ. Аз дарё гузашт ва дохил шуд. бале, Хуб. ӯ аз дарё гузашт ва ибни Муборак мегӯяд ҳамчуноне ки шумо медонед туркман буд. туркмани асл аз наздикии Марв, ҳамин тавр аз Хӯросон буд. ва Ҳакам ибни Амри Ғифорӣ шаҳри Чағониёнро фатҳ кард. Чағониён пойтахти Тирмиз буд. Машҳур аст. мо Чағониён мегӯем, шумо арабҳо Сағониён бо сод. Бо сод. зеро шумо ҳарфи че надоред, барои ҳамин бо сод талаффуз мекунед. ин Чағонӣ дар ҷануби шарқии Ӯзбекистони ҳозира аст, ё қисме аз ҷануби ғарбии Тоҷикистон. Шаҳри Тирмиз дар он ҷо воқеъ аст. Ва аз он ҷо имом Тирмизӣ баромадааст? бале, Бале. ман қабри ӯро дидам. Он дар соҳили дарё аст. Яъне вақте ба дидани қабри имом Тирмизӣ меравӣ ва аз он хориҷ мешавӣ, бевосита баъд аз он дарёест ва баъд аз он Афғонистон аст. Субҳаналлоҳ. пас Ҳакам ибни Амри Ғифорӣ ба он ҷо рафт. Ибни Муборак мегӯяд, ман ба яке аз аҳли Чағониён ё аҳли Тирмиз гуфтам, медонӣ ки кӣ шаҳри шуморо фатҳ кард? ӯ гуфт, не, намедонам. гуфтам, Ҳакам ибни Амри Ғифорӣ шаҳри шуморо фатҳ кард. ин қавли Абдуллоҳ ибни Муборак буд.